خودم مستقلانه عربه کردن نمیتونم. خосимаи 27 сола бо аробачаи маъюбӣ роҳ меравад. дар донишгоҳ таҳсил карда ва баъзан шеър ҳам эҷод мекунад. аммо бо сабаби он ки шароити роҳу нақлиёт барояш муносиб нест, маҷбур аст бештари вақти худро дар хона ва дур аз чашми ҷомеа сипарӣ кунад. ӯ то 5 соли пеш пои равон дошт, вале дар пайи бемории заъфи устухон дигар наметавонад роҳ равад. خосима бо кӯмаки дигарон аз гузаргоҳи зеризаминӣ убур мекунад ки таҳаммулаш барояш сахт аст. چیزی که در پنجم است تنها برای ما خطرناک نیست. برای نفری که عربه منهای بکند برای من خطرناک است. چون که امکان داشت که به آدم قفقش در رود و البته بسیار خطرناک است، حتی مرگاور هم هست. ӯ мегӯяд пайроҳаҳо на танҳо хатарнок, балки зидди меъёр сохта шуданд ки ё чархаи ароба аз он берун мемонад ё баръакс масофа хурд аст. ҳоло аксари гузаргоҳҳои зеризаминӣ ки дар душанбе ба тозагӣ бунёд ва ё тармим шуданд, пайроҳаи махсусе барои аробаи маъюбӣ низ доранд. аммо на ҳамеша барои ҳаракати маълулон муносиб аст. хуршед исматов сокини пойтахт аст ва 24 сол боз аз ду пои равон маҳрум аст. ӯ барои гузаштан аз гузаргоҳи зеризаминӣ ҷуръат намекунад. беёрдам ягон кас ҷара на хамида мешавад, на баромадан. чунки баромаданшам мушкил аст, хамиданшам мушкил аст. ҳамира метавонанд ки анча кушотара кунанд ки ҳамчар ақаллан кушотар озод бихамби бирад. таҳқиқи кӯчаки мо нишон дод ки гаштугузори маълулон дар кӯчаву хиёбонҳо ва иншоотҳои маишӣ, тиббӣ ва фароғатии Душанбе хеле сахт аст. мусоҳибони мо шикоят мекунанд ки ҳатто дар роҳравҳои маъмулӣ низ барои онҳо шароити роҳ рафтан вуҷуд надорад. афроде ки бо аробача равоо мекунанд маҷбуранд аз роҳгузарон кӯмак талаб кунанд. барои маъюбо ҳамин хел роҳҳо баъзе ҷойҳо мушкилгузар аст. ҳамина ҳокимияти нуваи шаҳр ҳамина дида бироянак беҳбудӣ кунанд беҳтар мешуд. чунки маъюбон худашон агар ягар кӯмак кунанда набошад агар душвор гаштанаш боз дида шудем чихел баромадану фуромадан умуман мушкил. мақомоти меъморию шаҳрсозӣ дар пойтахт мегӯянд ҳангоми қабули иншоотҳои нав ба сохтмони пайроҳа барои маъюбон аҳамияти вижае медиҳанд. ҷамъиятҳои маъюбони тоҷикистон борҳо гуфта буданд ки афроди маълул аз оддитарин шароит дар роҳҳо, гузаргоҳҳо ва истифода аз васоити нақлиёт маҳруманд. пас аз интиқодҳои мутадовим, мақомоти тоҷикистон дар душанбе ба бунёди аввалин лифт дар роҳи зеризаминӣ оғоз карданд. ин аз аввалин гузаргоҳи зеризаминӣ дорои лифт дар тоҷикистон аст. лифт дар маҳаллаи зарнисори пойтахт бунёд мешавад. ин тасмим кӯчактарин умедро дар дили ҳазорҳо нафари маълул